тақдим мекунад. Инак концерти дер интизори солисти ансамбли Садои Суғ Нозими Юсуфзод. Санаи 1 ноябр соати 14:00 дар Кохи фарҳангӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ сурудҳои наву ҷолиб عاشقی تویم دلبری منی چشمکات خماری таҳти унвони Ситораи ман ستاره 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 шаби пур аз эҳсос, сурудҳои дилнишин, фазои гарму дӯстона ва тӯҳфаҳои хотирмон интизори шумо аст дӯстон. меҳмони шоу-консерт Ғолибҷон Юсупов ва театр студияи Хандин Камон. Сарпарастони шоу-консерт ширкати сохтмонӣ Сомон Кристалл, нӯшокии энергетикӣ Гоучем, мағозаи чиниворӣ Музайян ва мағозаи либосҳои мардонаи Асл. фурӯши чиптаҳо аз кассаи Кохи Рӯдакӣ. ای دوست برخیز بیا